салом алайкум дӯстони азизи мо, тамошобинони гироми қадр. Фасли тобистон, фасли баҳори фаслое ҳаст ки фақат дар лаи баҳр обанборҳо истироҳатҳои хуб кунӣ. Ман имрӯз 1 май мо ҳама каса бо ҳамсифон ва дӯстон ҳама каса лаи баҳри Сангсуд омадем. Истироҳатгоҳи акаи Дӯстмурод Шарипов чӣ қадар ҷойи хуб дошта барои истироҳат кардан, ҷойи салқин, ҷойи хуб, ҷойи аҷоибҳои ҳамаша мо шумо нишон метавонед. тамошо кунед, биед ҳаминҷо дам бигирем. ҳамин хел фавораи хушрӯ, ана ҳамин фаворае ки мебинед акаи Дӯстмурод Шарипов блогер, худи ана он мардак худаш сохтар ҳамина. Чӣ қадар марди ба ҳунар буда. ҳамин хел паррандаҳо, ҳайкалчаҳо. лаи баҳр салқина, биён истироҳат кунем дар вақтҳои бекорӣ, марҳамат кунем. қадар ҷойи салқин, ҷойи хуб, ҳама шароитҳо муҳайё, меҳмоннавозӣ дар дараҷаи олӣ. Марҳамат кунед.